Ассалому алайкум бародаро. Ина марҳамат бо як сар ғуноҷинчаки сементал. Тамошо кунед, ғуноҷини сементал бародаро. Беҳади бад фасонаи ғуноҷин. Тамошо кунед, ғуноҷинчак нав 15 рӯза. Бародаро, ғуноҷини беҳади бад фасона калонаки хушрӯа. Иншоалло ки одамое ки мол мекунанд, ай мол баракати сахт меёбанд. Ин нав бародаро 15 рӯза. Иншоалло шир мехироли. Тамошо кунед, беҳади бад фасона. Тамошо. Гов дошта бошед, иншоалло дар гов сар мете ширша мехира. Масъала ягон дард, ягон нақс надора бародаро. Масъалаи саломатиш ҳамаш 100%, иншоалло ягон камбудӣ надора. Тамошо кунед, чӣ аспчай. Бародаро, масъалаи нарх навош қимат намегем. 6800 сомона, иншоалло бо як камтарак муомила дора. Гусала оли 15 рӯза, ина бинед чучбарша. Аз ҷои бада. Иншоалло ки моли ояндадор мешавад. Занг зане, иншоалло муомила мекунем. Занг зане, иншоалло муомила шама аст худо хоҳад.